ана шоку мана шок. Дӯстони азиз, нигоҳ кунед, ҳамин материалҳои ё айчорни принси ягон камина доранд. Шушта истифода мекунед. Аксияи грандиозни қати 450 сомон бовар мекунед. ё аз 600 сомон 1 сомон кам набуд. Нархи дона 650 сомон буд. ҳозир грандиозни распродажа қати 450 сомон. Не тана духтаракдаги бинед чӣ хушрӯя дӯстони азиз. И вообще цвети тренди необычный бадай бовар кунед. ай санги фиолетови дорад дӯстони азиз, санги оранҷевӣ дорад, ҳам Hermes дорад, ҳам бренди ZZ дорад. Духтарако ина кассе дар Корей суруға 92 микрорайон буда. 92 микрорайон дӯстони азиз, доми хонаи зебо рӯпарӯи пайкар бигем мешавад. Бу маълумоти бештара метавонед дар WhatsApp фурӯшанда нависен. Маълумоти пурра ихтиёр мегирен, даставкам рой мекунан. Санги кабут ҳам буда дӯстони азиз, кабути электрик ина диден ганда буракошон хушрӯ. Шахсан мада ҳам борошон махқул шуд духтарако, ҳам нархошон. Бада дӯстони азиз даҷа ипеко купра ипеко асе ӯ чандиан 500 сомон дурӯғ нагӯ. Духтарако диден барои очаҷоно, апаҷоно, холаҷоно, амаҷоно 500 сомон. 500 сом ручная работа. Качество бора намеген ганда хушрӯай. Хушрӯи ма подписчикои ҷун, нигоҳ кунед даҷа брендои Victoria's Secret. Хулоса ҳамаш турки ганда брендои фасонай ки дар ҳама ҷо 780 ку даҷа як баробар аз дигар ҷоҳо фарқ мекунад нархошон. Бовар кунед накунед, нархошон ба кулагӣ фарқ мекунад аз дигар ҷоҳо. аҳамият додам. Ҳам хеле нархи навора мебинам, ман ҳам хирсанд мешам барои ки хирсанди подписчико хирсанди май. Ина кассе дар Корей марҳамат дӯстони азиз. Кой хушрӯ, анаи шарфора бинен, ира бинен. Ҳозир ҳами чиз ганда бренд чидагиай, тренд чидагиай. Киртав почаам мешавад ганда дар рӯзи хушрӯай. Нархаш 140 сомонак, зиёда аз 10-12 та ранг дора. Би рангоша нишон тиём. Кабути электрик, коричневый, молочный, серый, сурхи, анори, гуфти бе гапу яуёвский. Рангош короче ганда рангои фасонай. Даҷа бо яхаш ҷигар хел нархай. Метавонед дар WhatsApp шон нависен духтаракои хушрӯ. Заказ қабул мекунанд, даставкатон рӯй мекунанд. Ин ручная работа ишам бинед чӣ хушрӯ духтарако. Дӯстони азиз, ҳаққони боракошон хушрӯ. Иҷа нархо ҳар хела инами имина ма ручная работа шона гуфтам ки 140 сомонай. Ина дӯстони азиз, дар кортон боша, марҳамат када дар WhatsApp шон нависен. Даставка хоҳем срочни роитон мекунам. Такой хушрӯ, ассалому алайкум. Ҳама каса созен хубем. Барои шумо пижамаҳои турецки ёфтам бо нархҳои шоки шок. Бовар мекунед, нархҳоро бугум шояд ҳайрон мешавед. Маънаҳотон абиқапен нағалта. 130 сомон, 130 сомон. Ҳама инамиё 130 сомони. Дӯстони азиз, бе суроғара мефаҳмонем. Як тайберин обши абзор кардагим бо суроғара май метавонед ай ҳаму видеочамон бинен. Дар 92 микрорайон қарор дорем. Доми хонаи зебо. Бисёри одамо иҷара медонанд. Сокинони ҳамин маҳалла яъне ҳамашон духтарако медонанд. Рӯпарӯи вай мешавад пайкар бигем. Бо суроғану фаҳмо бошад метавонед хичонда занг бизанем бинависен. Инам якора бинем бо барои апои байталмад 130 сомон. Двойкачара хушрӯгиша бинен 130 сомон тоза туркиян. Качествошон ганда зура шушта истифода мекунед. Ягон чӣ намешаванд дӯстони азиз. ира бинен чӣ моделҳои фасони вау дора. баъд аҷа нижни бельёам дӯстони азиз чанд намудай бо нархҳои грандиозни распродажа. На кассе даставка мехоҳа, аз наздик дидан мехоҳа. Марҳамат, сайти хичона атметид кардам, WhatsApp шона мондам. Метавонед даромада фармоиш ден. Наскича паскича тури чин намуде ки мефоратон ҳаст. ира бинен комплектҳои боӣ гуфтира гапо ҳаст даҷа. Бовар кунед хиҷода ай 300 сомон кам нест. Шумо да чанд сомон ай? 100 сомон. Диден шоки шокай нархошон. Ҷа комплекту ганда бисёрай. Бо дар WhatsApp шон нависен харидории аниқ, харидории конкретни. Шумо дар дили сурат мепартен, заказтона қабул мекунанд, даставкатона рӯй мекунанд. Вар кунен накунен турецки халатое ки дар ҳама ҷо 320-350. Ини хоҳараки мода 300 сомон. бовар кардена ай ӯ качествои зуршай бренди Estratаж дӯстони азиз ҳам варианти дарозак доранд ҳам варианти кӯтоҳтар барои хона доранд 250 сомон грандиозни распродажа дар рами хоҳараки мо 92 микрорайонда қарор дорем дӯстони азиз доми хонаи зебо мегӯянд анаму домдай рӯ парӯи пайкар буги мешавад падвалай дӯстони азиз даставка хоҳен даставка аз наздик дидан хоҳен бо зангшон мезанен шумо да маълумоти пурра метиҳан хушрӯгӣ бора биден 250 сомон ки хеле халатҳои туркӣ метиҳа таракои хушрӯ салому алейкум доми хонаи зебо ана и тараф бошад пайкар мана
неҷа бошад мағозаи мо меравем духтаракои хуш грандиозни аксия дар анаи мағозаи либосои турецки дубайски дома дидена ҷоша осон ё 92 микрорайонай поёнтар кафеи суман и тараф боша 82 микрорайон меравем дохили мағоза духтаракои хушрӯйма подписчикои азизи ман 450 сомон кардиан бовар мекунед хушругӣ бора дидед анамо оригиналош материалош чиста чорни принса биё дароем дохили мағоза бинен ки дар мағозашон чи духтарои хушрӯ ин магазине ба чашми кам набинен анами хеле вид дорад дырнаш ҳама чӣ дора нархошон аз дигар ҷоҳо ба кулагӣ фарқ мекунад дӯстони азиз турецкини хеле двойка мепурсиден ку дар ҷа 600 сомон бо арзон мешавад двойка тройка любой час 399 сомони ванклифоам ҳамин нархай 399 сомон дождико боронак меган дождик меган ванклиф дӯстони азиз 399 сомон шоки шокай бовар кунед ина велюрои оригинал ганда качествошон зуре 399 сомон баъд аҷа духтарако верхои фасон ҳамин болопӯшакҳои жемпиро ганда бисёрай 400 сомон диден хушругӣ бора ина бинен қоғавсак болопӯшакай чанд сомай ваё версачиё 500 сомон туркиян духтарако ягон чӣ намешаванд духтаракои хушрӯни обуфо чанди буд 150 сомонӣ бовар мекунед туркиёшан ягон чӣ намешавад 230 не гуччо курткои без рукавка бе остин 230 сомон будай бетанатанишон ти бине жемпича чанд сомай 300 сомони ганда хушрӯай ранг любой ранг дорад сери дорад сиёҳ дорад коричнев дорад бежви дорад ина кассе дар кораи айношам даставка доранд духтаракои хушрӯйма марҳамат лосина румол нижни белье пижама курта жемпри болопӯш любой чӣ барои очаҷону апаҷону ипеко домашний не хеле куртачои фасон хулоса ҳама чӣ дора бовар кунед ҳам арзон ҳам фасон халатикоя бинен куртои дубайски дӯстони азиз ира бинен ҳама қабораи хушрӯ нархҳоро намегин охи ганда арзонай